Аслан. Шумо дурустми? Нағз шумо? Коро зӯрми? Номтон зе шумое? Саидалихон. Саидалихон. Чанд сола шумо? 6 сола. 6 сола. Нимаш айде ҳамле? Кай бувад нимаш пур мешавад? Майбе. Майбе? Чандум? 31-ум. 31-уми? Майский шумо? Манам майский. Табрик. Майский ҳозирам? Вақте ами клубника чеве? Ҳавои гармбе. Ҳавои гарм. Клубника нағз меридми? Зӯрам. Ман тарбуз, харбуз нағз. Тарбуз, харбузе? Расо мехӯредми? Ҳозир ҳами тарбуз, харбуз? Не. Ман ҳавои гарм ман мехӯрам. Куҷонда ҳозир тарбуз, харбузо? Инҷа нест, ҳавои гарм пайдо мешавад. Ҳозир ҳаво хунукми? Хунукча. Хунукча? Саза iliqcha. Хобтон бо осибша хӯрдем? Ман хона мерам. Хона меридми? Чӣ? Гандим медидми хобе? Соати шишки. Соати шишки? Будильник дақилам дастем хобтон. Ҳама ҷо дор гуфта хестон мегӯяд. Зе мегӯяд? Худтон хеста дастшӯӣ мешавад. Худтон хеста дастшӯӣ мешавед? Дигаро чӣ? Дигаро соати 7. 7 мерасад. Як соат чӣ мекунед? Завтрак мекунам. Аммо ба вақт мехезам. То ҳама хестниша, ҳама завтраки хӯрда адо кун миред десад. Ҳа? Зеҳо мехӯред? Тухм, творог, колбаса мехӯрам. Ҳамаш як бора? Ҳамаш як рӯз ба як бор. Як рӯз ба ҳама вақт он завтрак ба? Ҳа, завтрак ба ҳозир барои худам дам. Ҳозир мехоҳӣ худам дидми? Ҳа. Чипс гирид? Чӣ? Ҳама чипса хушам не. Дурӯғ нагӯед, ҳама бачаҳо чипса нағз медиҳанд. Ман чипс намехӯрам. Чӣ ганда ме чипс? Бамаза ку? Ганда не. Ман мороженое нағз мебинам. Чипса чун намехӯред? Сахт ме, дандон вай ме, дард надме. Ман дандонаш лиқонак шудагӣ. Чӣ шудагӣ? Лиқонак. Лиқонак шудагӣ ме дандон? Аканан кунед кадомеш? Несту? Пуштанди даст не? Ҳам лиқонак шудагӣ. Суманака медонед? Ҳа. Чӣ хел вай суманак? Бамаза. Бамаза? Рангаш чӣ хел? Рангаш ми? Рангаш атала бой. Атала бой? Аталаи рангаш чӣ хел? Ҳарчи рангаш яхе. Ҳарчи рангаш яхе. Всё-таки рангаш чӣ хел? Рангаш ми коричневый. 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 Ё шоколадный? Шоколад рангаш сиёҳ. Коричневый чӣ хел? Коричневый вай, гӯламоқ. Ана гӯламоқ тоҷикиш будаст ку охе? Ҳа. Ҳама гӯяд сангча пафта ба ҳама орзушо меифтад. Медонед? Намедонед? Ашёлаша ман намедонам. Чӣ? Ашёлаша ман намедонам. Не, ашёлаш не, ашёлаш сони сангча дунаш мепафт сони. Баъзе кисон ғишти булоқ мепафтад. Баъзе ғишти пухта. Аку кима орзуш чиқада нигоҳ карда? Шумо ку майчи ку шумо? Сангча пафтадан мешавад. Ман хелкиша намедонам. Хелкиша намедонед? Бой чечки медонедми? Бой чечки? Нимаша медонам. Нимаша гӯед чи? Бой чечак, бой чечак, ватан бево бача, аввалию чували, ватан бево чували. Чували? Чипс гирида кунам шад. Атмей. Раҳмат. Гирида кунам. Шарм доштед а олесе? Оҳо. Ман чипса мӯл мехӯрам. Чипса мӯл мехӯред? Гиред намша, калон калон гиред. Не. Ҳа. Ман аз чипси сер шудагӣ. Истириқи мӯл ким кофранди мегӯяд? Истириқи мӯл? Ман намедонам. О, кӯчанда ҳайку мегӯяд. Ҳало вай хони мо наомдааст. Хони шумо наомдааст ме? Ба хонаям мебиёд ме? Не, рӯҳали мо вайҳо наомдааст. Рӯҳали наомдааст. Адрестонро нагуфтид, хӯли намедонам. Не, ман адресамро чӣ мегӯям? Худам монда ҳаст хона. Худтонада ҳа. Ман футболистам. Шумо футболист? Футболистам истириқ ки мегадад? Не. Чо ки мегадад? Ваҳоми фақат гол мезанад. Гол мезанад. Куҷо гол мезанад? Вартаве. Вартаве? Варти худаш бим? Вартари ваҳове. Ким бе? Вартаве команда мешавад. Ҳамҷони Ливерпул баъд-баъзо Ливерпул Манчестер Юнайтед Франсия Хорватия мебурд. Франсия Хорватия гол мезанад, Хорватия Франсия гол мезанад. Сони зе мешавад, ниче мешавад? Не, баъд-баъзо ягон мебурд, баъд-баъзо нича мекунад, баъд-баъзо гол мечад. Баъз-баъзе. Месси ми ё Роналдо ме? Не. Давлатонда Месси ми Роналдо нест, Франсия Хорватия давлатонда. Ва Аргентинанда. Аргентинанда. Аргентина. Аргентина. Аргентина гӯчи? Аргентина. Месси ҳамонанда. Баъд-баъзо давлатонда ҳамон давлато клуб додагӣ. Шумо каму ҷо равид аку клубҳои ани зе гуфтид Ливерпул, Ливерпул мерафтед? Не, ман дар Манчестер Юнайтед шудам. Шумо Манчестер Юнайтед шудед? Пеш неки Ливерпул будед. Чӯ эси гузаштед? Бегаме? Чӯ? Ливерпул хони худашро пой дод. Ехти, дилмонд. Дилмонд. Севед. Зе дака гуфтед? Ин номардӣ неме? Ин командаи пафта бояш бигузашта? Лекин шумо Манчестер билет косед. Ливерпул зӯр. Ливерпул? Не, хони худашро табон 20 пой дод. Манчестер 2 бор бурд. Серавно дил намондаст ягон шумо. Ту ишқи аввал гуфтан гап даст. Не, ваҳо медавад. Баъз-баъзо то 90 минута боз мекунад хуб. Добавка мечад, сони ваҳо монда мешавад баъз-баъзош. Онҳошо баъз-баъзо семена намекунад. Хуҷанданда футбол ҳайми? Ҳа. Куҷош ҳанде? Не, Хуҷанданда футбол ҳа. Яки бозӣ намекунад ку? Бо дадам бозӣ мекунад. Дадатон клуби Хуҷанданда? Не, клуб не. Ҳамту раисашон ки боз мекунад. Ваҳо сони сартоқаяни футбол ҳай калонда. Сони ва ё раисашон ҳамошон камол мешаванд, дӯза дӯза боз мекунанд. Баъз-баъзо дадам мебуранд, баъз-баъзо бой мечавад, баъз-баъзо нича мекунад. Чӣ футболи зӯр сарпеқаянда? 11-11 неми футбол? Не, командаҳош 11-та. Баъз-баъзош рости кира 10-та мемонад командаҳо. Ҳамун 12 одам сон даҳкор мешавад, Молодец. 6 сола калон неми? Майдаве. Шу кап калону мене? Ман калонум, просто ман ҳоли десятхон. Ҳоли десятхон ме? Кай мактабхон мешед? Сентябр. Сони секин институтхон? Мактабе тамом ман институт тамом ман кор бе. Кор? Сони баъди кор чи? Баъди кор ҳеч не. Роналдо Манчестер Юнайтедани буд. Соли 2008 сон кифташки буромда занад гол шудагӣ. Китфки задагина? Ҳа, кифташки мальчики даст бизанад рука мешавад. Китфки мумкин а боҷо? Ҳа. Қалики чи? Қалики. Бинники, бинники. Бинники ҳеч ким занаметунад. Ҳама хеле коша ҳа ё хе? Бинника занад меқалпад. Футболро шумо зӯр медонистед? Аку мана зе маслиҳат метиҳед камераве? Футболистои ме Хуҷанд бе, Тоҷикистон бе. Тоҷикистон бе бозӣ мекунад футболисто. Зе маслиҳат метиҳед? Аммо чӣ хел боз кунад ки аммо Роналдо ки Месси сборни Тоҷикистон таса? Аҳоми ваҳо ва Қазоқистон ёки Русия. Ҳар шабаха нишад. Гавза тонад шуд, а? Ҳа, вай то ваҳо тоҷик гавза наметонад. Не, ваҳо тоҷик гавза. Ёд тим чи? Ёд тим агар мо гапши намефаҳмем, ваҳо англисӣ гап мезанад, зехо кута гап мезанад, мо намефаҳмем. Тоҷикӣ як лочка мефаҳмонем. Не, фаҳмонда намешавад. Чӯ қаим ме? Ҳар сол ваҳо мефаҳмонӣ, сони ваҳо сексеки ёд мегирад. Гап нест. Хай намешавад якта хай гӯем. Ливерпул, Манчестер Юнайтед. Ҳа? Ливерпул. Ҳа. Ливерпул якта хай гӯем. Хай. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед? Ҳа. Не, Ливерпул. Ливерпул ба хай, а? Ин ба привет. Манчестер Манчестер бя хай. Хай, уже неинтересно, что нам бой донистон. Хай.